ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ман аввал мехостам гӯям ки ин навори мо барои бадбинҳо, барои онҳое ки бо гапи дароз хуш надоранд, умуман тааллуқ надорад. Вақти худатонро сарф накунед. Ин навор танҳо барои дӯстон, бародарон, ҳамсинфон, ҳамнишинон, ҳамкорон, ҳамсояҳо, мақсад падар, модар, бародар, хоҳар ва фарзандони ман аст ки ҳоло хело хурдсол ҳастанд. тамом. баъд ҳам барои наслҳои ояндаи худи ман аст. онҳое ки вақтатон танг аст, вақту соати бисёр гӯш кардан ё сарф карданро надоред, метавонед ки экранҳоро тарк кунед. ин барнома умуман ба шумо тааллуқ надорад. ин танҳо охирин барномаи мо дар ҳамин сомонаи мо аст. шояд ки гуфтам ку хелоҳо гапи дароз мезанам, хелоҳо вақтатонро мегирам, хелоҳо гуфтаниҳо дорам. танҳо барои дӯстонам. онҳое ки ҳам ту тамошобин ҳастед, метавонед ки экрана тарк кунед, ба хотире ки танҳо онҳое ки ҳаёту мамоти мо дахл дорад, метавонед ки моро гӯш кунед. Сараввал мехостам худамро як маротибаи дигар шинос кунам барои наслҳои ояндаи худам. умед ном дорам. Суярқулзода Умед Мардонӣ ҳастам. аз деҳаи дашти Қозӣ, шаҳри Панҷакен, водии Зарафшон. як наворбардор ҳастам. дар тӯю маъракаҳои мардум хизмат мекунам ва яке аз он наворбардороне ҳастам ки дар тамоми ҳамин деҳаҳои гирду атроф ва дурдаст, умуман кулли Тоҷикистон аз паи ҳамин касбам ман гаштам. барномаро номгузорӣ кардем охирин барнома пеш аз маргам. ин гап дуруст аст. ин гап дуруст аст. зеро ки ман мехоҳам ана ҳамин рӯз, имрӯз медонед, имрӯз 30 марти соли 2025 аст. Намедонам ин наворҳо кай интернет мебарояд, кай намебарояд, намедонам, аммо сана имрӯз рӯзи Саиди Фитр аст. охирон рӯзи моҳи шарифи Рамазон дирӯз буд. имрӯз ид аст. идатонро ба якояки шумо муборакбод мекунам ва мехоҳам ки бо тамоми дӯстонам, бо тамоми бародаронам, бо тамоми хоҳарону дар умум он инсонҳое ки бо ман вобаста буданд, онҳое ки мо тӯяшон рафтем, нону намакашонро хӯрдем, онҳое ки моро дастгириҳо карданд, моро дар пастиҳои зиндагӣ даст гирифтанд ва онҳое ки нахостанд пешравиҳои моро газидан хостанд. хай умуман ба тамоми дӯсту душман ман имрӯз хайрбод кардан, барои хайрбод кардан ин наворро карда истодаам. ман умуман аз солҳои хурдӣ дар шаҳри Панҷакен калоншудагӣ ҳастам. дар он ҷо дар боғча хондем, таҳсил кардем. баъдан дар мактаби рақами умумии 71 хондам. дар деҳа, дар ҳамин деҳаи дашти Қозӣ як муддат ман дарс хондагӣ ҳастам. дар ин ҷо ҳамсинфон дорам. дар деҳаи Урметан ман хондагӣ ҳастам, ҳамсинфон дорам. хай пас аз хатми мактаб рафтам ба донишгоҳ ТГУи шаҳри Хуҷанд. хелоҳо ҳамкурс дорам. он ҷоро хатм кардам. хай баъд аз он ҳамин корҳои наворгириву аксгириҳо мо машғул шудем, то ба ин дам нону намаки шуморо хӯрдем, дар тӯйҳоятон иштирок кардем, эҳтиром кардед, боло шинонидед, нон додед, пул додед, ҳаққи хизмат додед. аз нону намакҳои худ розӣ бошед, бародари азиз. ман ба ҳамсинфонам ва бародароне ки мо дар як ҷо калон шудем дар кӯчаҳои ҳамин шаҳри Панҷакен ва деҳаамон, он дӯстоне ки мо калон шудем, ба тамоми ҳамонҳо ҳам ман мехоҳам ки аз ҳамон ҳурмату эҳтиром, аз ҳамон доду гирифтҳое ки ба якдигар карда будем, ё ин ки як ҷо нишастем, шояд ки куҷое хароҷоти моро бардоштанд, куҷое чӣ коре кардан накардан, аз ҳамин хизматҳову аз неъматҳои худ розӣ бошед. хай муроҷиат мекардам барои падару модарам. падару модари барҷомонда дорам. падарам мӯйсафед ҳастанд. баъдан саломатиашон он қадар хуб нест. бовар кунед, бароям камтар гап задан мушкилӣ оварда истодааст, барои ин ки ҳамин ҳалқаи ашк гулӯгирам карда истодааст. айни ҳол ба ҳамин хотир намедонам фарзанди нохалаф будам ё бохалаф будам, ё куҷое чизе хато кардам, ё ин ки сахт гуфтам, ё суст гуфтам, ё таби дили шумо ман ягон чизро таъмин карда натавонистам. ман дар хонадон якка писар ҳастам.
аз ҷиҳати писар буда, якка писар ҳастанд, ду хоҳар доранд, дуяшонам шавҳар карда рафтагӣ ҳастанд ва аз ҳамун шавҳарҳои ҳамуно ҳам ман хелоҳо миннатдор ҳастам, ки саробони сари ҷиҳанчаҳои мо ҳастанд, беҳтарин инсонҳо, якҷаҳон ташаккур. Ва дар мавриди падару модар гуфтам, ки шояд ки куҷое хато кардам, чизе кардам, накардам. Ман мехоҳам, ки аз ҳамин нону намакҳои додаатон, аз шири додаатон розӣ бошед. дар асл боз то ба охири навор бетоқат шудаву баъдан ҳақорату дашном ҳам накунед. Мақсад аз ин навори ман ин аст, ки ман ҳоло барои бисёр сухан гуфтан, вақте ки сухан мегӯед афсона метобад, вақте ки сухан мегӯед як сафсата мегӯянд, ку сафсата метобад, аммо одамизод намедонад умраш то куҷо аст. Намедонад умраш то куҷо аст. Зеро ки дар атроф мебинам, чӣ қадар одамҳоро мошин садама шуда мурда истоданд, чӣ қадар одамҳоро асп зада истодааст, чӣ қадар одамҳо ба дарьё рафта истоданд, чӣ қадар одамҳо дар гирифта истоданд, чӣ қадар одамҳо худашонро овехта истоданд, чӣ қадар одамҳо ба бемориҳо гирифтор шудаву шифо наёфта фавтида истоданд. ин марг на ҷавон мегӯяду на пир. Дар асл агар гирем, на ҷавон мегӯяду на пир. ана ҳамун бародароне ки садама карданду сӯхтанду асп заду дарьё рафтанду ин дигару бемориҳову умуман мисол худкушиҳову ё каси дигар барқасд куштанҳо, ана ҳамунҳо ҳам мехостанд, ки як рӯз на як рӯз дарди дилашонро гуфта муранд. аммо успед накарданд. Мехостанд, шояд ки гуфтаниҳои зиёде доштанд, аммо ногуфта рафтанд. дар ҳамин самти блогерии ман аслан ин наворро хелоҳо вақт буд, ки бояд мекардам, хелоҳо вақт поидам, ки бояд кунам гуфта, аммо вақти мувофиқ наёфтам. Аммо имрӯз рӯзи Саиди Фитр ки аст, падару модар ба хешу таборони худашона диданӣ рафтанд, зану фарзандҳоро ба дигар хешу таборон дидан, ман гусел кардам ба хонадонашон ва худамро дар хона танҳо ёфтам ва ин наворро кардам. ман аслан дар сомонаҳои интернетӣ ҳамин дар баъзе деҳаҳову кӯҳсорҳо ки мегардам, хоб бисёр деҳаҳоро тай задам, бисёр кӯҳҳоро тай задам, бисёр ҷойҳоро дидам. Мақсад бисёр ҳолатҳое шуд, ки мо онро пешорои интернет нагузоштем, ба хотире ки як шахси дигар мисол заҳрадарид нашавад ё натарсад, ё ин ки малоли хотири касе нашавад, ки деҳаи моро танқид кардааст. ҷое буд ғеҷидем, ҷое буд ғелидем, ҷое буд дар об афтодем, ҷое буд саг сур кард, ҷое буд хир сур кард, ҷое буд ки ҷое хоб наёфтем, ҷое буд ки мисол моро аз деҳа бароварда бадарға ҳам кардан. ҳамин ҳолатҳои ҳам шуд, аммо мо махфӣ нигаҳ медорем. Ба чӣ хотир? Ба он хотире ки номи ҳамон деҳа бад нашавад, ё ин ки зарарамон ба касе нарасад. ва ман имсол дар ҳамин пешам ният ва орзу дорам, ки ман кулли Тоҷикистона гардам. Ният дорам, дар ниятам ҳамин чиз ҳаст. ва хай худо хоҳад камакак шароитҳо ҷобаҷо шавад. ҳамин рӯзҳои наздик камтари дигар монд, амун аз ҷиҳати маблағ худо хоҳад кормо буд мешавад иншоаллоҳ. Як мототсикл мегирам ва бо ҳамон мототсикл ман мехоҳам, ки кулли ҳамин Тоҷикистон ва то он ҷое ки ҳамон мототсикл меравад, ҳамон то ба кӯҳпораҳояш рафтаву навор гирифтаву пешкаши интернет гардонида бошам. аммо ин танҳо дилу ният дар нӯги забон ва дар мағзи устуғону дилу ҷигари ман асту халос. ман намедонам, ки дар оянда ман ба куҷо меравам, куҷо хоб меравам, чӣ мехӯрам, чӣ кор мекунам ва бо кадом мардигариҳо ва бо кадом номардиҳо ҳоло рӯбарӯ мезанам. барои ман ин чиз торик аст. ҳоло шояд зина ба зина боло меравам, шояд ки пачақ мешавам, мақсад садама мекунам, шояд ки ҷое як ҷо рафта тӯҳмат мешавам. ба ҳамин хотир ман имрӯза барномаи худам ҳамин хостам, ки дуру дароз бошадам, ки як маротиба бо тамоми шумо хайру хуш карда гирам ва нотарсона, далерона, ҷасурона бароям ба сайру саёҳати ватан, бароям
аз ягон чиз натарсам, аз ягон ҷаррӣ натарсам, куҷо бошад хоб равам, куҷо бошад хезам, рафтан гирам. Шояд ки куҷое мисол мешавад дуруст омада мемонад ки мо дар ҳамон минтақа ҳастем, аммо дар ҳамон минтақа як ҳодисаи нохуш мешаваду ҳамон чиз дар гардани мо бор шуданаш мумкин аст. Ман намедонам ин чизҳоро. Ин чиз дар пешонаи ман агар чизе ки нависта бошад, ман ҳамон чизро мебинам. Аммо ҳолате мешавад ки ман наметавонам хайру хуш кунам бо шумо. Наметавонам ман бо шумо хайру хуш кунам. Ба ҳамин хотир ман имрӯз мехоҳам ки тамоми дарду дилҳову тамоми ҳамон чизҳое ки дард буду, доғ буду, кина буду, адоват буду, аз ки чӣ буду, аз ки қарздор ҳастаму ки аз ман қарздор асту, ҳамаша гуфта гирам ки мақсад агар ман аз дунё рафта монамам, дар дилам армон намонад. Ба ҳамин хотир ман ин наворо карда истодам. зеро ки аз ҳамин як деҳаҳои гирду атрофе ки буд, гуфтам ку ман ҳолатое шуд ки мо ба оби калон афтодем, аммо баромадем. ҳолате буд ки аз ҷаррӣ ғелидем. ҳолате буд ки санг фаромад, назад худоро шукр. ҳолате буд ки дар кӯча мондем, дар зери дарахт хоб рафтам. аммо ман ҳамаи ин чизро дар интернет намегӯям, барои ин ки ба нолидан медарояде. Ин чизо ношукрӣ аслан чизи хуб нест. ҳам ба банда дуруст намегирад, ҳам ба парвардигор. Ба ҳамин хотир шояд ки зану фарзандам мебинад, ё ин ки мисол падару модарам мебинанд, гуфта зиқ мешаванд, ҳамин чизҳоро ман намегузорам дар интернет. Бовар кунед, дар ҳамин болои санглоқҳо хоб мерем. бисёре хел ҳолатҳо мешавад. Ман гуфтам ку ҳолате шуд ки моро нодуруст қабул карда як деҳа рафтем, ва номаша ман ҳеҷ вақт намегӯям. Як деҳа рафтем, бовар кунед, моро аз ҳисобе ки намешинохтанд, киҳо фикр карда ҳатто ҷои хоб наёфтем. Мо ҷои хоб наёфтам. хостам дар даруни мошини худам хоб равам, аммо бо оташу бо белу ҳамон лапоткаю як чандин камперҳо омадаву моро таҳдид карда гуфтанд ки аз деҳа баромада рафта дар дигар ҷо хоб равуд, ин ҷо наисту. Мақсад мо метарсем аз одами бегона, аз мисол ҷои бегона, аз каси бегона. ту ким, чӣ, аз куҷо омадӣ, чӣ кор дорӣ? Мисол мо бехабар ҳастем, мо метарсем. Ин набераҳо тарсида истоданд, дар деҳа мардина кам аст, аммо дили мо ҷӯш мезанад барои чарх задани ин ватан. Ба ҳамин хотир ман гуфта истодам ки ман ҳоло ҳамон чизҳое ки дар деҳаҳои гирду атрофи худам дидам, ман кафолат додан наметавонистам ки ман сиҳат саломат ба хонадонам биёям. ҳоло он ки ин тамоми ҷумҳуриро ман дилам гаштан аст. тамоми ҷумҳуриро ман дилам гаштан аст. ба ҳамин хотир хавотир нашавед, ман мақсади худкушӣ надорам, мақсади ғаразнок надорам, орзуҳои зиёд дорам, нақшаҳои зиёд дорам. аммо ҳоло ҳастанд боз одамҳое ки ба ҳаёт, ба фаъолияти ман таҳдид карда истоданд. ман дар ин мавзӯъ дар охиртари барнома бо шумо суҳбат мекунам, зеро ки агар рафту мисол кинаҳо бардошта шавад, агар рафту ҳамин чизҳо бартараф шаваду кӯр карданӣ ҳам шавам, ин аввали навора ман набураму охираша бурида баъд партоям. хай умуман агар гуфтам ку агар ҳамин хел ҳолатҳо рух дода монад, падару модари азиз, аз хизматҳое ки кардетон розӣ шаветон. ман фикр намекунам ки барои шумо ягон хизмати арзанда карда бошам, ва он камбудиҳое ки аз ҷониби ман дидетон, ҳамина ками мана ба ҷои мӯл бинетон. мақсади ман чи аст ки шояд ки як коре кардан тонистам ки шумоя хурсанд кунам, шояд ки натавонистам ки шумоя хурсанд кунам, шояд аз ман розӣ ҳастед, шояд ки норозӣ ҳастед. аз ин чизҳо ман хабар надорам. аз ин чизҳо ман хабар надорам. ба ҳамин хотир банда бесавфу хато нест. ва он бародарон, он ҳамсинфону он бародарону он гирду атрофоне ки хай ман фикр намекунам ки ман беҳудаю бесабаб дили касеро харошида бошам. бовар кунед, ман хотир надорам ё ёд надорам ки бесабаб агар ихтилоф ё нофаҳмӣ аз ду ҷониб шуда бошаду агар ягон гап зада бошам, ман бахшиш пурсиданӣ нестам. дар асл бахшиш пурсиданӣ нестам. метонед бахшед, метонед набахшед. ин чизҳо барои ман интерес надорад, зеро ки агар аз ҷониби ман мебуд ягон дилхарошӣ, хай ҷои дигар буд. аммо ман як маротиба як устода хафа кардагӣ ҳастам ки хай албатта бахшиш мепурсам. хоб дар айни ҳол аз ягон кас қарздор нестам. қарз гирифта будам, қарзомо додам.
одамҳое ки аз ман қарз доранд, инҷо намегӯям, аммо рӯйхаташон дар дасти хонадони ман ҳаст. меистад ин чиз. аз тамоми ҳамин бародарону аспдорону паҳлавононе ки мо бо онҳо ҳамкорӣ кардем таи ин 2 сол, онҳое ки нону намак додед, моро эҳтиром кардед, додар гуфтед, ҷиян гуфтед, фарзанд гуфтед, бародар хондед, як ҷаҳон ташаккур. як ҷаҳон ташаккур. ман аз шумо сахт миннатдор ҳастам. онҳое ки моро фиреб кардед, ваъда кардеду моро хоҳе умуман фиреб кардеду ахмақ кардед, ё ин ки шумо худатонро шустрияк тасаввур кардеду ҳеҷ чиз ҳисоб накардеду, ё ин ки як хостед ки зарар расонед, ҳол он ки мо эҳтиром кардаву хизмататона карда будем, мо аз хизматҳои худ розӣ нестем. аз ҳамин гуна одамҳо розӣ нестем. ҳеҷ вақт на дар ин дунё, на дар он дунё розӣ намешавам. худо хоҳад. ман гуфтам ки ин сухани охирони мана ҳама ба худ накашед. як шумораи хурдака ки одамҳо ки ҳеҷ гап нест ва худаш ёфта мегирад соҳибаш. аммо бародарое буданд ки бовар кунед гапашон гап аст. шояд ки гапашон ба бисёр одамҳо мегузарад, аммо мо ҳамин қадар эҳтиром мекунанд, ҳамин қадар ҳурмат мекунанд, сарамо дар осмон мерасад. бовар кунед. ин қадар хурсанд мешавам. он миннатдория ман бо забону бо гуфтор ба шумо расонидан наметавонам, бародари азиз. бовар кунед ана. як ҷаҳон ташаккур. хоб ба фарзандакҳои хурдакаке ки ҳоло ақлатон ҳеҷ чизро намегирад, шояд ки ин наворҳои мана шумо баъд аз чандин солаҳо баъд тамошо мекунед, ман ба шумо як чиз мегӯям. боре нашудааст ки ман ба шумо ризқи ҳаром оварда бошам. агар касе як нохалаф ё як нокас агар шуморо бо ҳамин чиз агар шуморо муттаҳам кунад ё чизи дигаре таъние кунад, шумо бовар накунед. ягон маротиба ман луқми ҳаром барои шумо наовардам. ман аз касе ки ҳаққи хизмат гирифтам, аз касе ки пул гирифтам, ман хизматаша карда гирифтам. ман талаб просто так талаб карда пул гирифтагӣ нестам. барои ҳамин агар шумо аз ҳамин ман шудагӣ бошед, агар ягон вақт ба ягон нохалаф, ба ягон номард, ба ягон ҳамин бахилу баттолу худозадаву дурӯғгӯву дурӯя сархам намекунед. наметарсед аз ин ҳаёт, аз мубориза наметарсед. ҳалол мехӯред, ҳалол мепӯшед. рафту агар гуфтам ку агар рафту мисол ҳолате шуд ки шумо ба воя нарасида, ман агар аз ин дунё рафта монам, шумо зиқ нашавед. ризқ азалӣ аст. ризқ азалӣ аст. фаҳмидед? одамҳое ҳастанд дар атрофи падарат ки худохоҳад туро танҳо намегузорад. ҳаст нихе одамҳо. дунё фақат аз номарду аз нокасу аз бахилу аз баттол пур нест. ҳаст мардбачаҳо, ҳаст одамҳое ки мо хизматашона кардем, ба қадри хизматон мерасад, мебиёд худохоҳад дар барат меистад. натарс ягон вақт аз ягон чиз. ба ватан хиёнат намекунӣ, ба каси дигар беҳудаю баҳуда кордор намешавӣ. ҳалол мехӯрӣ, ҳалол мепӯшӣ, рост мегардӣ, рост мисол тамоми фаъолият, тамоми кор, кирдор қонунӣ мекунӣ. ба парвардигор дил рост, ба давлат рост, ба миллат рост, ба ягон хел дӯсту ёвару бародар хиёнат намекунӣ. дигар аз ягон чиз наметарсӣ. қамчин карда рафтан мегирӣ намихи ҳаёта. ман гуфтам ризқ азалӣ аст. ризқ азалӣ аст. ҷои тарс нест. баъдан ба ҳамон тӯйдороне ки мо аслаш нони даҳанамо аз паси тӯй аст, нони даҳани мо аз паси тӯй аст. тӯйҳои мардум, мо ҳама ҳамин каттагиҳо, мо карру фарри мо, тамоми ҳамин дороиву чӣ чизе ки дорем, гарчандаги захира ҳам надошта бошем, ҳамин зиндагиамон, гашту гузорамон, хӯрдамон, хӯрокамон ризқ аз тарафи парвардигор. аммо самти фаъолияти мо тӯйҳои мардум аст. тӯйҳои мардум аст. ба ҳамин хотир он инсонҳое ки махсус моро даъват карда будед, таклиф карда будед, баъзеятона суханотон ҳоло дар дили мо аст, мо аз диламон нарафтааст, бовар кунед. мо як гуфта ҳатто тӯяшона рӯзаша тағйир кардаги одамҳо буданд. касе ки лоф мефаҳмад, лоф фаҳмад. касе ки дуруст мефаҳмад, дуруст фаҳмад. ана ҳамин хеле инсонҳо буданд ки
мо наметавонистем дар ҳамон рӯз тӯи ҳамоноя гирем, рӯзи тӯяшона тағйир кардан, ҳатто дигар рӯз мондан, ҳамн рӯзи холигии мо ба мондан ҳамн тӯяшона. зинда бошед. як ҷаҳон ташаккур. аммо ҷавобан ба ҳамин некиҳои шумо бародарон, ҷавобан ба ҳамин бовариҳои шумо, шояд ки куҷое як коре кардем ки таби дили шумо навор нагирифтем, ё ин ки куҷое як рафторе кардем ки таби дили шумо набуд. аммо ман шуморо бовар мекунонам ки ва қасам ёд мекунам дар ин рӯзҳои мубораки охири моҳи шарифи рамазон, қасам ёд мекунам ба азамати парвардигор ки ягон маротиба мо аз намакдони шумо нон хӯрдаву дар намакдони шумо туф кардагӣ нестем. бовар кунед ана. аз кадом ҷиҳатҳо дар масъалаи ҳамин наворбардорӣ якумин масъалаи ҷиддӣ ман худоро шукр хеле шогирду аллакай баровардам, хеле шогирд баровардам. пеш аз аллакай кораша карду зиндагиаш аз паи ҳамин аст. аз гапам намебароянд шогирдои ман. зинда бошед, онҳои ман дар бораи шогирдо бо гап мезанам. якумин шарту шароитие ки вақте ки ман шогирд қабул мекунам, ман на ба кораш кор дорам, на ба сифати кораш кор дорам, на ба қадашу, на ба вазнашу, на ба чизи дигараш кор дорам. якумин масъалае ки ман назди шогирдонам мегузорам, ҳамин хонадони тамоми одаме ки қадам гузошт барои як бурда нон хӯрдан, ба духтар, ба зан, ба келинаш чашми бад намекунад. зеро ки дар даруни доираи касбу корҳое ки дар дохили мардум мухталиф маъмул аст, бадтаринаш намедонам, шояд бадтарин гӯям ам дуруст қабул кунед, беҳтарин гӯям ам худатон ёфта гиред. тасаввур кардем бадтарин касб барои роҳ ёфтан, доступ мегӯем ку доступ ёфтан барои духтару келину зани кас, наздиктарин кор ин касбу кори наворбардорон аст. наздиктаринаш. бовар кунед ана, таксист наметавонад ки дар танҳоӣ ё ин ки дар дохили духтарҳову занҳо бошад. бошадам як муддат, як рейс. фаҳмидед? ё ин ки повур наметавонад ки барои доступ пайдо кунад, мақсад рохат ёбад барои даруни дохили хонадони занҳо. ё повур, ё ҳофиз, ё баранда, ё умуман каси дигар. танҳо наворбардор дар тамоми хонаву ошхонаву тамоми ҳамун маросимҳои занонаву хонаҳои занакҳову духтарҳову назди келину келинчаку тамоми одам доступ дорад, роҳхат дорад. наворбардор хафноктарин одам наворбардор аст дар тӯйҳо, хафноктарин одам. аммо мо мо намегӯям ана, ман кор надорам ана бар каси дигару бар дилу нияти каси дигар. ман ягон маротибае нашудааст ки ман ба хонадони шумо қадам задам ва ба келин, ба духтар, ба зани шумо, ба набераҳои шумо чашми бад карда бошам, ё ин ки як хиёнате карда бошам, ё ин ки як рақам доданҳои нохалафона, рақам доданҳои ғаразона ё суҳбатҳои ғаразона махсус бо роҳи корие ки ман ба хонадони шумо бовар кардаву ба ман нону намак додед, пул додед, эҳтиром кардед, боварӣ кардеду маро даъват кардед, ман ҳамин кора накардам. ваъда медиҳам дар назди парвардигораму, дар назди давлатаму, дар назди миллатаму, дар назди ҳамин умуман. гуфтам ки шояд камбудиҳое мешавад, тӯятона дер тайёр мекунем, шуд ҳамихе ҳолатое ки тӯи мардука гум кардем. ҳамин бародар чандинта тӯйҳоя мо дар сараш об рехтем, аз паси асбобу анҷом техника аст, дигар илоҷ надорем. аммо ҳамин бародарон бовар кунед ҳам аз гуноҳи мо гузаштанд, ҳам бо мо дӯсту бародар ҳастанд, ҳоло ҳам як акою уко ҳастем. барое ки ман пешакӣ гуфтагиам будаму ногуфтаву гуфтам ба гап намерад. мақсади гапам ки хотирҷамъ бошед. мақсад шумо хотирҷамъ бошед. як информатсияи даруни хонаи шумоя ман бароварда дар берун ё аз берун як информатсияи ихтилофомезу ғаразомеза ман дароварда дар шумо гуфтагӣ нестам. умуман ман ҳамин он чизе ки шумо дар назар доред хиёнат гуфта, ман ҳамин кора кардагӣ нестам. бовар кунедана.
дил пур бошед. аз ҳамин хотир аз нону намакҳои худ розӣ бошед. шояд қимат гирифтам, шояд беинсофӣ кардам, шояд ки сифати коратона ноҷур кардам, аммо дилам пур аст ки ман ба шумо хиёнат накардам. ҳамин қадар солҳое ки танзим набуд, мисол қонуни танзим баромадагӣ набуд, ин қадар духтарталбонҳо буд, ин қадар ҳамин шабнишиниҳои занҳо буд, духтарҳо буд. ҳатто дар як мошин нишаставу мисол ба хонаи худо ба дигар деҳаҳо мерафтем. ҳар гунае ки ҳаст, ҳар гунае ки ҳаст, аввал худо, охир худо. агар умр амон диҳад, то ба охири умр ҳам ҳамин корро нахоҳам кард, иншоаллоҳ. бовар кунед ана. ҳатто ҳолатое буд ки аз дигар деҳа маро даъват кардан, вақто ки ман гуфтам ки ман наметавонам, дастам банд аст, мисол ман намени фалон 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 одам тавсия кардам. гуфтанд ки не, мо дар доираи хешу табори худамон ҳам ҳатто дорем ҳамин одаме ки кори ту буд мекардагия буд кунад, аммо бовар надорем. ҳамин хел одам буд. шумо шояд бовар намекунед, шояд ки фикр мекунед лоф зада истодам ман инҷо, аммо худо шоҳид ки буд. ҳамин хел одамҳо ҳам буданд ки ҳамин худат, ҳатто одамоне буданд ки ман аз инҳо миннатдорӣ карда истодам. ман набарондам ки инҷо лоф занам. ман агар лоф занам, ҳар рӯз дар як тӯе ки ҳастам ман история мекунам. бовар кунед, ҳамин Ӯзбекистон ҳам ман тӯй рафтагӣ ҳастам, ҳамин Самарқанд ман тӯй рафтагӣ ҳастам, Тоҷикистон тамоми ҷош, Кӯлоб рафтем, Данғара рафтем, Бадахшон рафтем, ноҳияи Рошдқалъа, деҳаи Бидез рафтам, мо келин овардагӣ ҳастем. Зафаробод намон рафтем, Мастчоҳи кӯҳӣ не нарафтам. айнӣ то ба саргаи ҳам Мастчоҳ, Гузарои Бод, умуман бисёр ҷо ман тӯй гаштам аллакай. ҳамаи вай агар ман история мекардам, ана рекламаи ана лофу газоф буд. ман аз тан ҳозир миннатдорӣ карда истодам аз ҳамун тӯйдорое ки ҷаҳд карданд ва худо гуфтанд ки маҳз ман рафта корашона буд карда тиям. баъд ҳаминҷо як чиз хотирам расид, аз сабаби оне ки хай бо бисёр бародаро, ёру дӯсту ошно ки ҳастем, ҳолатҳои шудагӣ ҳаст ки тасаввур кардем мо ба як тӯй рафтем, як бародари мо, як ҷӯраи мо, як ҳамнишину ҳамхези мо сухан кардагӣ аст ки аз ҳамон маърака ё аз ҳамон тӯй чӣ хеле ки барои мо роҳхат доступ ҳаст ку ҳамаро сурат гирифтанд. тасаввур кардем дар тӯй сурати ин духтара да ман фирсон, вай нисбати ман аст, ман ба наздики тӯйҳои мо аст, ё ман ҳамона дӯст медорам, ё ин ё он. мо ҳамин номаъқулия накардем, ҳаётам ба накардам. ҳамин 16 сол боз ман наворбардор ҳастам. ягон маротиба нашудааст ки ман як акси духтари шумо, як ҷияни шумо, як аёли хонадони шумо барои касе, барои як диданаш ё ин ки як ваяш ман равон карда бошам. Нашудааст ҳамин ҳолат. ҳатто ҳолатҳое шудагӣ аст ки тӯя бо мо агар фарзанди ягон одам гапзанон кардагӣ бошад, беиҷозати ҳавай ба падараш надодагӣ ҷоҳо мо ҳаст, ҳатто надодагӣ ҷоҳо мо ҳаст. ба ҳамин хотир аз ин масъалаҳо, инам яке аз хиёнатҳо ҳисоб меёбад. вақте ки мо ба хонадони шумо рафтем, ё ин ки мисол тасаввур кардем мо винетка мегирем, баъзан винеткагириҳо мекунем дар мактабҳо, ягон вай ҳамин қадар пешниҳодҳо бо пул, бо сухан, бо қаҳру ғазаб, ҳатто ки сурати ҳамин фалон духтаре як бор фирсон, як маротиба бинем мо келин кардани ҳастем, ё ин ки ҳар гунае ки аст, ё ин ки ягон бародар ҳамун ошиқ шудагӣ аст ба ҳамун духтари хонадони шумо, илтимосам мекунад, дӯғам мезанад, пулашам метиҳам, мегӯяд мо ҳамин корро накардем, равон намекунам ба ягон каси дигар, ки ҳамин чиз ҳам барои тӯйдор як хиёнат ҳисоб меёбад. имрӯз анакоин бародар баромадасту моя бадном мекунад ки шумо хунатона бедор кунеду мисли дигар қишлоқҳо, агар баъзе қишлоқҳо мегӯяд ҳама хелин ягон кас кунад, агар бадарға мекунад. ту дар куҷо фаҳмидӣ бадарға кардана? ҳозир дунёда ту ягон асри ҳафт буд, бадарға мекунад беасос. хуб, боз чӣ масъала буд? ва боз як чизи дигар, ҳамин чӣ хеле гуфтам, бисёр ҳозир дунёи интернет ки ҳаст, бисёр одамҳо, бисёр аксбардор, наворбардорон, умуман ҳар як одаме ки дар як самт кору фаъолият мекунад, кору фаъолияташро дар интернет мегузорад. аммо ман ба шумо як чиз мегӯям, оё дар ягон ҷое дидагӣ ҳастед ки ман винетка гирифтаву аксҳои духтарҳо ва
набераҳои ҳамин умуман акси духтарҳои ягон инсонро дар интернет гузоштам ки худама реклама кунам. оё дар ягон ҷо дидед? ягон ҷо дар сайти худам, на дар ягон кас, ҳатто ман дар ҳамин самти винеткагирӣ бо як бародари ҳамин хуҷанди одами хуҷанд шартнома бастагӣ ҳастам. Танҳо бо ҳамун одам сару кор мегирам, одами бегона ки кор намекунам. ҳамин одам қимат гирада, ман ба ҳамин одам кор мекунам. Ба чӣ хотир? Ин одам аллакай медонад ки ҳамин аксҳое ки ман мегирам ягон ҷо ҳамчун намуна парофтанаш мумкин нест, дар интернет ҳамчун реклама гузоштанаш мумкин нест, дар ягон ҷо умуман ҳамин чизро титу парешон карданаш мумкин нест. ин аллакай ҳамин одаме ки бо ман сару кор мекунад медонад ки ин папкае ки ман ба ҳамин одам равон мекунам танҳо ҳамин кор мекунад, тайёр мекунад, ба ман мефирсонад. Тамом, дигар ягон кор карданаш мумкин нест. Не ки дар асл дар шаҳрҳо ҳамин винеткаҳои намунаҳои винеткаҳое ки мегиранд дар интернет мегузоранд барои реклами кори худашон. ҳатто манам ҳамин кора бояд кунам, нему чӣ хегӯям, агар хоҳам ки корам пеш равад, карданам дар кор аст, аммо намекунам. Ман аз ҳамон пешравӣ безор ҳастам. Аз ҳамон пешравӣ ман безор ҳастам. ана ин ман барои чӣ ин суханҳоро гуфта истодам? Ман исбот карда истодам ки ман ба хонадон, ба ҳамин ба нону намаке ки шумо медиҳед хиёнат накардам гуфта исбот кардан хоста истодам. ҳамин салонҳое ки арӯса ороиш метиҳанд, ҳамихе мерад келинчак дар салон фасон мешавад, пагоиш мебинед дар инстаграм ҳаст. аллакай гузоштанд. бисёр одам ҳамихел аст. ҳатто ҳамун дар боғҳо ҷоҳое ки кафтар сар метиҳанд, ҳамун чиза дар телефонашон сиёмку мекунанд, дар интернет ҳамчун як мусиқӣ гузошта мемонанд ки реклама шавад. оё дар ягон ҷои ҳамин канали ман ё дар ягон ҷои ҳамин олами интернет аз оне ки ман ҳамин чиза парофта бошам, оё келин як каса дидагӣ ҳастед? оё дидагӣ ҳастед ё не? нест ин хел чиз. нест. ман танҳо як дусе тӯе ки хешу табори худам, дилу ҷигари худам, ҷиянам ё писари амакам ё шогирдам ё як каси дигаре ки ба дилу ҷигари ман наздик аст, тӯи ҳамонҳоро ман дар интернет гузоштагӣ ҳастам. ҳамон ҷо ҳам фақат ҷоҳои мардҳо буданашро, ҷоҳои занҳоро ман дар интернет нагузоштам. ин одам дар дурни омма мебуроду мегӯяд ки ина дигар қишлоқ бошад, ин хел одама бадарға мекунад, мегӯяд худо мо хун надорем. одамои дигар қишлоқ рӯи даст мебардорад. фаҳмидӣ? одамои дигар деҳаҳо рӯи даст мебардорад ки ҳамин мо ба ту бовар дорем. ягон бор номад набуромад ба касе, ягон бор ба касе хиёнат кардагита мо нафаҳмидем, офарин мехонад. ҳатто як чизе аст ки ман ҳамин нуқтаро мехоҳам ки дар ҳамин ҷо дарк карда гузарам. дар тӯйҳо, дар кулли тӯйҳо, алалхусус дар тӯйҳои деҳот, ман ба ҳамин хотир ба барномаҳои ман дар он мавзӯъҳое аст ки наворбардори шаҳр аз наворбардори деҳот фарқ мекунад гуфта навор дорам, барнома карда будам. дар тӯйҳои деҳот 3 нафар вақту соати чиз хӯрдан намеёбанд. ҳатто аз саҳар то ба бегоҳ то нисфи шаб вақт намеёбанд ки чиз хӯранд. киҳо ҳастанд? келин, домод ва наворбардор. тамом, дигар ҳама вақт меёбад. повурам вақташа меёбад, хизматгузорам вақташа меёбад, барандаям вақташа меёбад. дар вақти ҳофиз шеър хондан чизаша хӯрда мегирад, ишкамаша сер мекунад. ҳофиз ҳам дар вақти баранда сухан кардан ё сухан кардани дигар хешу таборон, ҳофизу навозандаву карнайчиву ронандаву ҳама метавонад ки вақт ёфтаву шикамаша сер карда гирад. аммо аз сабабе ки келин, домод ва наворбардор ки наметавонад, аз даруни сеи ҳамин домод ҳам вақт ёфта шикамашро сер карданаш мумкин аст, аммо келин кати наворбардор наметавонад. ман чиро гуфтан мехоҳам, дар асл худи ман ягон гап нае. худи ман мисол вақту аллакай одат кардам бо мардум, эҳтиром мекунанд, шикамаро сер мекунанд. мақсади гапам чи аст? ҳолатҳое шуд ки ман аз тӯи ягон одами худӣ, хай тӯйдор бечора ба ташвиши худаш авора аст, саргардон аст, барои мо вақт намешавад баъзан вақт. мисол тӯйҳо дар деҳот
дар баъзе деҳоҷойҳо тӯй айнан ба мисли улоғ мегузарад. Улоғ ана ҳамин ҳам сабабгор ана ҳамин баъзе калонҳое ки таҳораташон тангӣ мекунад ё ин ки баъзе ҳамин одамҳое ки дар ҳамун тӯй тааллуқ надоранду бинешона мехаронанд ҳамин давайдаваю тез ҷум карда тӯя ба улоғ мубаддал мекунанд дар асл агар гирем агар. ба ҳамин хотир боре ҳам ҳатто нашудааст ки ман аз ягон тӯй омадаву дар хона шикоят карда бошам ё дар куҷое шикоят карда бошам ки ман дар тӯи фалончӣ гӯш намондам гуфта. То ба ҳамин дараҷа ман ба шумо хиёнат накардам боре ҳам. зеро ки ҳар як кас иззати нафс дорад. Ба иззати нафси шумо дар куҷое нарасидам. фаҳмидед? ҳар чӣ хафагиву камбудиву бо шумо ё бо худам шуд, бо худатон гуфтам, бо худатон шунидам, фаромӯш кардам. Куҷое ман шуморо бадном накардам боре ҳам. ба ин дар ин масъала шумо дилпур хотирҷамъ бошед. Хотирҷамъ бошед. хоб як масъалаи дигар ҳаст. ҳамин тӯйҳо як чизе ҳаст ки хатогӣ мешавад. мисол як кас нос туф мекунад, нохост дар вақти кадргирӣ як кас нос туф мекунад, як кас бинеша мехӯрад, як кас як ҷои дигареша мехӯрад, ё ин ки як аёл мисол як хам шуда як чизе мегирад, як куҷояш мисол як намоён мешавад ё ки аён мешавад, ё келин як фатиша шамол боло мекунад, чӣ коре мешавад намешавад. шахсан худи ман дар телефонам дар ҳар як тӯй заметка дорам. ман оддӣ кара нишон метиҳам, шумо бехе ҳаракат мекунам ки шумо номашона нахонедам майлаш. ха биёед мена мехонем баъзе шавози ман да шумо мегӯям. наврӯзии ёвон, наврӯзии шаҳрак. хоб тӯи як бародар мана тасаввур кардем навистагӣ тӯи Шукрулло. хулоси гаман ҳамин заметкаҳои тӯи мардум аст. фаҳмидед? ин ҳоле ин телефоно ман нав кардам ба наздикӣ, дар он телефони кӯҳнаи ман пур будааст ҳамин чиз. ин чӣ маъно дорад? ҳар як ҳамон чизе ки камбудие ки дар хонадони шумо мешавад дар вақти наворбардорӣ ман қайд карда мегирам ки баъд аз як маҳ ё 2 маҳ пас агар монтаж карда монам, агар ҳамин чиза нигоҳ карда ҳамун ҷое ки ман қайд кардагӣ ҳастам ҳамун чиза ман ёфта кӯр мекунам ки шумо шарманда нашавед ё ки шумо як дар пеши як кас хиҷолат нашавед, иззоманд нашавед ё ин ки мисол ҳамин чиз неудобна нашавад. мардум ки тамошо ки мекунад дар деҳоҷо ҳамин хел аст ки вақте ки чиз диски тӯи мо пештар ҳамин 3 комплект 4 комплект тайёр карда мебурдем, вақте ки ҳамун хонадонаш мебаред ё омада барои диск мераваду дар кӯча як кас ним кас мефаҳмад те ман тамошо кунам ҳамсояҳо тақар мегирифтанд. он то он даме ки худи соҳиби тӯи дискаша тамошо мекунад мардум аллакай тамошо мекунад. девай чиза. ба ҳамин хотир ҳамин як боиси хандаву масхараи як каси дигар нашавад. то мо заметка кара нависта мегирем ки дар маърака дар фалон дақиқааш падари домод нос туф кард ё дар маърака дар фалон дақиқааш модари домод тасаввур кардем афтид, ба замин ғеҷид ё келин як ҷош намоён шуд ё домод бинеша хорид тасаввур кардем. то ба ин дараҷа мо масъулиятнок кор мекунем ки ҳамин як нону намаки як каса мехӯрем дар намакдонаш туф накунем. айн алам мекунад вақте ки ин як одам мебуроду дар даруни мардум мо як ганда мекунаду бад мекунаду дар иззати нафси мо мерасаду мо мехоҳад ки бадарға кунаду хуни мардума бедор карда. ба ҳамин хотир он инсонҳое ки мисол ҳамин касбу кори мо маъқул нест ку ба мо ҳам ҳамин закаси шумо лозим нест. ба мо ҳам закаси шумо лозим нест. мо танҳо хизмати он одамҳоеро мекунем ки аввалан таваккали корро ба худо кунанд. мақсади гап чи аст? касбу кори мо маъқул мешавад намешавад ё ин ки мисол ҳамин тӯй месӯзад намесӯзад, ҳамин сиҳат саломат ба дасти ҳамон одам рафта мерасад намерасад, таваккали кор ба худо мегуфтагиҳоя мо хизматашонро ба ҷон мекунем, ҳаракат мекунем ки хиёнат накунем, на ба молашон, на ба нафсашон, на ба духтар, на ба зан, на ба молу мулку, ба ҳамун иззату нафсу обу рӯе ки ҳамон одам дорад. боре нашудааст ки ягон тӯйдор ё ягон домод ё ки келин мана фалон хел расм нагир гуфта бошаду мо маҷбур карда дар калеш бор карда ҳамон чиза гирифта бошем. накардагем ин кора. ҳатто ман гуфтам ку ҷош омадагӣ ҳаст ки ман саҳар соати 4 саҳар хеста ва як деҳаи дурдастар соати 4 саҳар хеста рафтагӣ ҳастам дар тӯй дар маъракае гузарондем. баъд аз маърака он вақтҳо танзимам набуд. он вақтҳо ҷӯра талбон дугона талбон ҳозира ки ин мумкин нест. он вақтҳо ҳамин хел пай дар пай маъракаву
چی سیام که میکردیم معرکه تمام میکنید نفس نکشیده دختر طالبان داو از دختر طالبان میبرید گشته جوره طالبان بیو جوره طالبان میگیرید بیگون روزی با معرکه خونی طرفی کلیم با بعد از معرکه خونی طرفی کلین هم رفته عروس بیاریتون میبینیم داماد راست میکنیم رفته کلین صورت گیری میکنیم خوننگیشتی مثال عکس برداری میکنیم میبینیم داماد میبریم میبیاریم اینجا راست دورنی باز میدرویم ما درونی باز که در اومده ما یک تا نوار بردار کاملا یک از دوده یک چیز خورده نمیشه همه استولو پور مثال از مهمان و از وای مقصد تا ساعتی 11 شب باز شدگی است بعد از باز تا کلین و داماد جابجا کن تا مهمانش گسیل میکند باور کنید یک خیلی آدم هست که یا از ندانستن میشود یا از نافهمی میشود یا خیلیش همین خیلی مثال یک عقلی رو ندارد که ضرورت یک پیاله چای کند گسیل میکند تا ساعت 12 یک شب من تا خانه گشته گوشنه آمدگی هم که خانگی ها خوب هستن رفته یک برده نان در آب تر کرده خورده آمده جیم که خور رفتگی هم گفتگی نیستم من خانگی ها با که من دین روزی دراز گوشنه بودم توی فلانچی رفتم من گوشنه موندم یا چیز نخوردم بوره با آبروی شما ما خلالدار نکردیم در این مسئله شما خاطر جمع باشید و همین خاطر از نان و نمک های خود راضی باشید و اون برادران نواربردار و یا شاگردانی که در سختی ها و در زاری ها و در همین نوع خستن های من در بری من بودن من میندار هستم دادرای عزیز زنده باشید همه آبروی ما در از شما بود جاش آمد همه خیلم بود و اون استادانی که ما رو درس گفتید هنر آموختید ما از شما یک چیز رو آموختیم یاد گرفتیم از شما هم من میندار هستم از همون نعمت ها و از همون کارهایی که برای ما یاد دادید باور کنید من فراموش نکردم بسیاری شما شاید که دو دل هستید که همین شاید مرا در نظر دارد یا کسی دیگر رو من شما رو در نظر دارم شما رو در نظر دارم میندار هستم راستی گپ میندار هستم زیرا که من امروز الکی صاحبی بسیار کسب و هنر تمامی کارهای خواجگی و کارهای استاگی و من نواربرداری رو نیز کم باشدم میتوانم به همین خاطر از یکایک شما هم میندار هستم تقاها و عمک ها و عمه ها و خاله ها و عموما خویش و تباران گرد و اطراف هر آن نیکی هایی که برای من کردید راضی باشید نمیدونم کجای دستم رسید کجای دستم نرسید کجای دربارتان بودم نبودم نیکیتون رو میخواستم روزی نیکتون رو میخواستم شاید که در توی کدام یکیتون رفتم سرگپی کردم شاید که در کاری کدام یکیتون من خلل رسانیدم دل نیتی ناپاک نداشتم میخواستم که خدمت کنم اما شاید که همین گونه شده مونده بود بعدا انسانیت پیش آمدی خودش رو نمیدوند وقتی که شاید که یک روز میرسد که من دیگر پیش روی نوار گپ زدن نمیتوانم دیگر شاید که یک مجروح میشم اینولید چی میگن خیلی اینولید میشم شاید گپ زدن نمیتوانم شاید از زبان محروم میشم شاید که بی حرکت میشم شاید بیمار میشم مریض میشم به همین خاطر از همون دل و نیت ها و از همون کار و پیکار میخوام که معلومات داده باشم که بعدا دوستانی من از من اخلاصشان نگردد خب چه گفتم نواربردار هستم کسب و هنر تمامی کار میتوانم الکتریکی سانتکنیکی خب سوارشیکی عموما در عموم تمامی همین کاری ساختمان من کم باشدم عقلم میگیرد تمامی آن آرزوهایی که من داشتم دیدم شاید کجای من تهمت شدنم ممکن از کدام یک جهتی اگر از جهتی همین تلفن و از جهتی مثال با یگان خیل گروه و با یگان خیل داد و گرفت هایی که پنهانی و غیر قانونی و این خیلی ندارم نیست گارانتیا کفالت عموما تنها همین درآمد زندگی و روزگاری من از پس همین نواربرداری است دیگر یگان بیزنس یگان درآمدی دیگر اگر در آینده ها مثال یگان درآمدی حلال اگر به دست نبیارم حاضرش ندارم خیلی عموما یگان کاری غیر قانونی غیر مثال دینی و اخلاقی این گونه کارها رو ندارم یگان خیلش با یگان شخصانی بیگانه و شبهناک و از وطن بیرون و داخل وطن و عموما یگان خیل رابطه نه هم دلم صاف یگان کس زنگ زند بسیار یارو برادران دارم خیلی رابطه از دوستی بیرون یگان خیل رابطه ندارم
дар интернет ҳам ҳар гуна чизҳоро тамошо намекунам. агар рафту гуҷое аз ҳамин ҷиҳатҳо ҳам тӯҳмат шуда монам, дурӯғ аст, дурӯғи мағз аст. танҳо як одамро ман бисёр гӯш мекунам, вай одама чихе карда гӯям шумо ба соҳибкор гӯми, танҳо аз ҷиҳати ҳам дунявиву ҳам динӣ дуруст мефаҳмонад, танҳо ҳама одама ман гӯш мекунам. тамом, дигар ягон хел мулло, на ягон хел эшон. Ман як одами якрав ҳастам, бовар кунед. Агар ҳамин як маслиҳата падарам тиянд, боз ҳамин фикри худам мекунам. ҳазорта одам омада ҳамин девора ин хел начи, ин хел чин гӯдагар, бо ҳамун фикр хуб мегӯям, бо ҳамун кор бо ҳамин фикри худам мекунам. Ман якрав одам ҳастам, аз бобоям ҳамин хуни якравӣ омадагӣ аст. ҳамахтара кор. Ягон каса гӯш карда кор намекунам. хуб, боз чӣ монд? свети мо ҳам мурд. акнун наворе ки аз ин он тараф ман пешкаши шумо мегардонам, ман чӣ хеле гуфтам инро дар 30 марти соли 2025 гирифта будам. ба ҳар ҳол нахостам ки вориди интернет кунам. дар аввал нахостам ки вориди интернет кунам ба хотири ҳамон фарзандои ҳамин бародар. аммо мебинам рӯз аз рӯз дид ки ман хомӯш ҳастам, дид ки ман ҳамин ором ҳастам, дид ки ман наздикӣ намекунам ба ҳамин одам. рӯз аз рӯз авҷ гирифтаву хун дар ҷош ҳамин нафрату хусумат зиёду бар зиёд шудаву рӯз аз рӯз дар даруни мардум дар гирду атрофи худаш ҳамроҳ ҷиғ мезанад, ҳамроҳ мекобад ки аз як нафар ду нафар зӯраш расиданаш беҳтар. ҳамин хомӯш ки истодам 2 маротиба 3 маротиба наворҳои кӯтоҳ кардаму ҳатто як роликчае дорам, гуфтам ки эй андоза нигаҳ дор ки андоза накуст, ҳам лоиқи душман асту ҳам лоиқи дӯст. ба ҳамин ҳам хомӯш наистод, ба ҳамин ҳам авҷ гирифт, алоб гирифт, дар даруни мардум маро ганда кардан як тараф. аммо чӣ гӯям, мардума иғво андохта истодааст ки ҳамихе одам ина бояд мақсад ки ба ё бадарға кунем ё ҳамихе кунем ки маҷах кунем, аз ҷош наҷумад, занҷирбанд кунем, аз ҷош наҷумад мақсад. баъд маҷбур шудам, ҳамихе маҷбур карди ки ман ҳамин навора гашта бо пешоруи интернет барорам. боз ҳамин баъзе одамое ки аз ҳолу аз ҳамун мавқеу аз ҳамун рафтору аз асли воқеа бехабар ҳастанд, боз ҳамихе гапҳоям шудааст ки камераша гирифта дар фарқ сара зада майда карданд дар кор. намедонам шумо барои ман бародар ҳастед, ёвар ҳастед, тағо ҳастед, амак ҳастед, як ҷӯра ҳастед, намедонам кадоматон ҳамихе гапу гуфтагед ки ин хелин кардагӣ бошад, агар бояд ки ҳамин камераша гирем дар фарқ сара зане майда кунем. ҳар як одам вақте ки як гапа мегӯяд бо ҷавобашо дода тонистанаш дар кор. фаҳмидед? Таваккал донистаю надониста ҳар гап назанед. ҳамин як каса ганда кард, ҳоли асли воқеа чӣ буданаша нафаҳмида гап назанед. Таваккал аз пеши худатон зада майда кардан дар кор. ба ҳамин хотир шояд ки аз надонистан гуфтед, шояд ки бовар кардед ба ҳамон одаму ҳамин гапа гуфтед. дигар хел нагӯед. фаҳмида гиред ин гапа. касе ки набошед. хуб, ман чӣ хеле гуфтам, ҳамин вақте ки ҳамин навора кардам, аслан нахостам ки вориди интернет кунам. ҳамин одам дид ки ман рӯз аз рӯз хомӯштар, оромтар, осудатар шуда истодам, фикр кард ки ман тарсида истодам. ту фикр карди ман тарсида истодам аз ту? не, ман натарсидам. ман танҳо рӯи хотири ҳамин дар ҳар як ҷо як бад бошад 10 тои дигар нағз ҳаст гуфта ҳамин навора нагузошта будам. ту фикр накун ман да ту гап задан наметонам. ту фикр накун ман да ту гап надорам ё ҷавоб надорам. ана кун интизор шав, гӯш кун, ба ҳар як саволе ки ман метиҳам ҷавоб те, баъд ман ором меистам. дар охири барномаи имрӯза ман ба шумо як чизро хотиррасон мекунам ки ман метавонистам ки ҳамаи ҳамин ду қисмро дар як қисм ҷой диҳам. ба чӣ хотир ду қисм кардам? шояд ки як рӯз не як рӯз ба ҳурмати касе, ба эҳтироми касе, барои сухани касе шудаву ман маҷбур мешавам ки ҳамун қисми асосии барномаи ҳамирӯзаро кӯр карда бошам ва аз пушти он қисми асосӣ ана ин қисме ки ман гап зада гузаштам намехоҳам ки кӯр шавад, зеро ки ин хайрухуши ман бо тамоми бародарону ёварону ҳама хешу таборон, ин чиза ман мехоҳам ки як умрӣ истад. ба ҳамин хотир ман дар ду қисм ҷо кардам. агар не ман метавонистам ки ҳар дуи ҳавае дар як қисм ҷой диҳам. анакун дар қисми дуюми барнома ҳамин моҷаро аз чӣ сар шуд?
то ба куҷо рафт, то ба кадом дараҷа расид, кадом кору рафтори ман то ба кадом дараҷа нодуруст буд, то ба кадом дараҷа хато буд ки ба ҳамин дараҷа омада расид, ман мехоҳам ки шарҳ дода бошам. интизор шавед, қисми дуюмро ҳатман ман мегузорам тамошо мекунед. зинда бошед. ва ба шумо як чизеро мехоҳам гӯям ки қисми дуюми барнома силкааш дар зери комментария закрепит кардагиаст. ҳатман даромада метавонед ки қисми дуюмро тамошо кунед.